Джорджи. И это неудивительно, ведь с вами глобальная ассоциация MMA Pro. И мы продолжаем. Представляем вам двухраундовый поединок в промежуточном весе 58 килограммов. В октагон добро пожаловать представителю Узбекистана. Он носит прозвище «Зверь». Султан Ташпулватов. Дамы и господа, встречаем его соперника. Он из Таджикистана. И в этом бою взял боевое прозвище «Убийца зверей» Мухаммад Кабир Назирзадан. Итак, знакомьтесь, боец в синем углу, ему 17 лет, рост 168 сантиметров, вес 58 килограммов ровно. Профессиональный рекорд 2 победы, без поражений. Дамы и господа, он чемпион Узбекистана по боевому самбо. Приветствуйте, Султан Зверь Ташпулватов. А вот и его соперник красного угла октагона. Ему 17 лет, рост 170 сантиметров, вес 57,5 килограмма. Профессиональный рекорд. Один бой, в котором одержана победа, но он многократный чемпион Таджикистана по ММА, панкратиону, боевому самбо и грэпплингу, представляющий клуб X-Fit из Душанбе, Таджикистан, Фотон Мухаммад Кабир, убийца зверей Назирзадан. Рефери Арсен. акнун муборизаи хеле ҳам дидани ва баҳснок миёни ду варзишкар наригтар аз варзишгари мо Муҳаммад Кабир Назарзода. ин варзишгаре ки ҳанӯз 17 сол дорад бо рекорди 1-0. акнун бубинед инҷо баҳсангез миёни Султон Ташпулватов, варзишгари Ӯзбекистон. он низ 17 сол дорад. бар муқобили варзишгари мо акнун рӯбарӯи якдигар истоданд. ҳоло ин набарди баҳсангез миёни Султон мехоҳад султонӣ кунад, вале дар муқобили Муҳаммад Кабир ки кабир аст дар кори худ, ман ҳеҷ боварӣ надорам ки дар ин ҷо Султон дар ин набард султонӣ кунад. ҳоло рӯбарӯи якдигар ҳастанд. ҳарду ҷавон ҳастанд. бубинед дар ин ҷо як ҳуҷуми Султон Ташпулватов, аммо ҳайкики бисёр ҳам қавӣ буд. ҳоло бо ҳам меоянд. бубинед тареки зарба задан дар ҳолати партери. дар ин ҷо варзишгари мо Муҳаммад Кабир Назарзода рақибро бигирад, аз пушт мегузарад, дар ҳолати буғӣ кардан хеле имконияти хуб аст. Султон то куҷо султонӣ карда метавонад? замин афтидааст ва довара атрофи онҳо чарх мезанад. сарпарасти кул X-Bet дар ин ҷо акс ёфтааст. бубинед варзишгари мо Муҳаммад Кабир Назарзода акнун зарбаҳои паҳлӯи худро ба кор мебарад. тареки пой қулф андохтааст ва ҳеҷ гоҳ барои Султон намегузорад ки султони ин набард бошад. аз пушт ҳолати часпиш бисёр хуб аст. ин ҳолат метавонад ки рақибро ҳар лаҳза ҳар самте ки хоҳад акнун гардан мегирад. ҳолати дар ин ҷо таслим мегардад. ҳоло бибин бале таслим мешавад. султонӣ намекунад, вале Муҳаммад Кабир Назарзода дар ин ҷо тавонист ки бо гузашти ҳудуди 1 дақиқа камтар дар ин ҷо акнун ин набарди баҳсангезро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунад. муборак шавад. офарин. дар ин ҷо ба хотири шодию тараб акнун Муҳаммад Кабир Назарзода ба гардан парчами кишвар аст ва пирӯзии хешро истиқбол хоҳад кард.
Александр Загорский. Рефери поединка Арсен остановил бой через минуты 25 секунд первого раунда. Удушающим приемом свою вторую победу в профессиональном ММА записывает Мохаммад Кабир, убийца зверей Назарзода. Назарзода. Муборак шад пирузи. раҳбари федератсияи ҷиу-ҷитсуи Тоҷикистон Турсунзода Раҷабалӣ барои ҷоизадор ва ғолиб Муҳаммад Кабир Назарзода тақдим мекунад медалҳоро. Аз ҷониби роҳбарияти X-Fit ҳам барои онҳо қадрдонӣ мешаванд. дар паҳлӯи падар ва мураббиёне ки ӯро тарбия карданд. В промежуточном весе 58 килограммов. И первый. Добро пожаловать, представитель Казахстана. Он носит прозвище Волк. Встречайте, Нурназар Каримбой. На свой второй поединок в течение сегодняшнего вечера выходит представитель Таджикистана. В этот раз под прозвищем Технарь Мухаммад Кабир Назарзода. Представляю вам соперников. Боец в синем углу. Ему 17 лет. Рост 168 сантиметров, вес 57,6 килограмма. Он чемпион Казахстана по ММА и боевому самбо, представляющий Республику Казахстан по прозвищу Волк Нурназар Каримбой. Его соперник в красном углу. Ему 17 лет. Рост 170 сантиметров, вес 57,8 килограмма. Профессиональный рекорд. 2 победы, ни одного поражения. Акнун бозгашт ё набарди дуюми Муҳаммад Кабир Назарзода ин навбат акнун рақиб қазоқ аст. Варзишгари 17 сола.
Керимбай Нурназар бар муқобили Муҳаммадкабир Назарзода. ҳоло бо рекорди 2-0 варзишгари мо ба набард мебарояд. аз клуби варзиши X-Fit Душанбе, Тоҷикистон бо тахаллуси Тихнар. Загорский онҳоро муаррифӣ кард ва аз маркази ҳашткунҷа берун мебарад ва довар бошад файт гуфта онҳоро бо ҳам наздик меорад. ин рақобати дуюми Муҳаммадкабири ҷавон аст ки муқобили рақиби қазоқаш мебарояд. сараввал узбек буд, дар баробари ӯ мубориза мебурд. акнун Шамолов назар ба Муҳаммадкабири дӯст мекунем ки ин чӣ гуна мубориза мебарад. бубинед, рақиб дар ин ҷо иштибоҳ кард ва худро дифоъ мекунад. Нурназар бо иштибоҳ кардан дифоъ мекунад ва бубинед, оҳо Муҳаммадкабир акнун ба мисли шамол зарбаҳои худро ба кор бурдани аст. рақиб маҷбур аст ки пои ӯро дорад. ҳолати бисёр мушкил аст. аз пушт дубора басгашт ва бубинед, ҳолати бисёр ҳам қавӣ аст. ана ин суратноки аст, ана ин шамол бар ин аст, зарбаҳое ки аз боло мезанад. ҳоло Муҳаммадкабир мақоми худро мустаҳкамтар мекунад ва силсила зарбаҳои беҷавоби худро барои рақиб мебарад. довар чӣ мегӯяд? довар дар ин ҳолат бояд ин набардро манъ кунад. бале, ана ин бурде ки пеш аз муҳлат аст. офарин, ана ин аст бурде ки пеш аз муҳлат. дуюмин 3-0 рекорди ӯ мешавад ва ҳамоно Муҳаммадкабир ҷавон аст. бояд бо ин ҷавони худ ҳамчунин дар ин набардҳо бисёр эҳтиёткорона мубориза барад ки чунин чеҳраҳое ки кашф мегарданд ё ба қавли дигар инҳо гавҳаре ҳастанд ки кашф мегарданд ва барои нигоҳ дошти чунин гавҳарҳо бояд албатта кор барем. хоб, Загорский эълон мекунад. Через 56 секунд первого раунда свою третью профессиональную победу техническим нокаутом одерживает Муҳаммадкабир Технарь Назарзода. Аплодисменты его сопернику Нурназару Керимбою и громовые овации победителю Муҳаммадкабир Назарзода. И общее фото